Гуфти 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 Нодиров ки ино дар инҷа қилову, ино дар инҷа қилову, ин магазин шумо чизе чизе мегирад. Салом алейкум, Юсуф. Раҳмат за лайки. Гуфти thank you very much. Хуш омадед, аммо касои меҳмоно ҳатман якта вай занед, якта лайкам занед, дӯсто. Ин магазини худтон аст, Сафар Зуҳуров. Э кош, э кош баъд автовокзал намесӯхтам, мерафтам, сӯхтага. Ин магазини мо не. Привет. Чӣ свете равшан бар ҳаво. Ростига, хушам омад, ба ҳамон хотир омадам, нишистам. Небоша, ҳозир вақта яке хомед. Парвиз 88, салом алейкум. Бачаи месторождение, зинда бошед, бачаи месторождение. Ин месторождение кадом шаҳр? Абдурашид, Абдурашид, шоматон ба хайр, пур аз шодӣ бошад. Раҳмат, ако, миннатдорам барои таманниёти хубатон. Мо таманнои шоми пур аз хайру шодӣ кардед лем, Худованд шоми шуморо ба хайру шодӣ гардонад. Зинда бошед. Муҳаммад, здорово, привет, как оно? Ассалому алайкум, Маҷид Исоев. Бобо, тинҷе, хубе? Чӣ ҳол доред? Кор, зиндагиётон хуб аст? Сафар Заҳуров, мардум, лайка занед. Саломат бошед, бародар Абдурашид, шумо низ сарбаланду саодатманд бошед. Парас, месторождениҳои Сургут, ако, э, мошалло, мошалло. Фақат дар бора шунидему, аммо ман мегуфт ку номи туро шунидам, аммо туро надидам. Маниҷи Давлат мегуфт аз замон ҳамин шеъра. Лек морам шунидем месторождение, леки унҷоро мо насиб накардаст рафтан, кони пашаҳо. Зинда бошанд ҳамон касе ки моро дар ҳам месторождение мешиносад, саломи моро расонед. Масчо, салом алейкум, аку, навитин, саломатиётон хубанд? Зиндаву саломату сарбаланд бошед, оғои Масчоҳӣ, Масчоҳ. Онча акои Парвиз, Абдурашид, ҳаматон Худо нигаҳдор бошад. Ягон кас намепурсидо, инҷа гуҷое гуфта, инҷа точка нав шудагӣ, айда, дӯсто, точка нав шуда. Хел пеш вақт прожектор мекуфтем барои рӯшногӣ, аку ба фикрам, дигар прожекторам дар кор намешад дар инҷа барои мо. Чизан штативоам ку, чароғдор, полни чароғон. Тестеҷи дуду, инҷа куҷо? Инҷа хай маълум, мо дар Тоҷикистон қарор дорем, дар ноҳияи Мастчо, ҷамоати Мастчова. Молбозори Мастчо, салому алайкум, дӯстам, тинҷе? Худоро шукр. Худоро шукр, дӯстон, дар яке аз магазинҳои Диёр. Манучери Собирзод, ассалому алайкум. Алайкум салом, бобои Манучер, читае тинҷед? Коро зура чӣ ҳол доред? Ҳама каса гирду атрофанга ҳама хубед? Манам сомониён ба тсж дуду. Хуш омадед, марҳамат кунед ами территория ба. Ҷамшед Раҳмонов, магазини ки ба? Чун намедонед магазини кия? Раҳмонов, чӣ хел шумо Раҳмонов намешиносед? Шукронаи Худо, хуб, худатон хубед? О, алҳамдулилла. Манучер гигант, гигант не, гигант аку вай сари канал ба, аку инҷа точки нав кушодия, якта кресло намерасад инҷа ба. Марҳамат кунед, магазини навкушодашудагӣ 12 соат кор мекунад, 12 соат кор мекунад. Чӣ бигӯям ино? Ай, яктагӣ вай шавад ки лейк лайка шир шир афғони чӣ мегӯна лайка? Лайк. Ширзана нависӣ нагу. Лайк. Мӯи сар сафед шуда, мегум, аломати пирӣ бошад. Дар нум шумо гарме ман пиру. Чанд сол Ман шуда? 40 сол таваллудам шуда? 82. 40 сол шуда шуда. 82, ман каракара медонӣ. Кам нест. Магазини Аҳрор ба ана ёфте, Ҷамшедако, ёфте. Мешиносам, шумо мешам. Га бояд хун кунанд дар инҷа. Мақсад магазин намай ку. Магазин. Ман ҳанӯз шинохтам магазин. Ростка, ман ҳамрӯз даромадам, ҳозир гуфтам, намедонам, як чиз набуд, гуфтам, як ҳафта намедонам. Хай, мутаассифона, якта аҳмун намуд тосидагӣ будааст, ҳавай ба маҷбур дуромадем мо дубора. Улуғбек Салимов, салом. Салмон додота пешвоз гир, бурафтанд, ҳозир дар аэропорт ҳаянд. О, мол занг лайк кардам. Имрӯз гап зам. Парвоз дорам гуфтан. Худо хаб мерем имшаб. Хоне фатим рам. Бедор. Закум марҳамат. Марҳамат. Ассалому ако, хуб расида? Ако ҳамтун мере, но бас рост мегаре, бо уро мере, байни эҳтиҷоқ қати медаре. Писархолатон, писархолӣ ки? А магазин мурғи капчони дора, ҳозир бурон. О, дорад. Мурғи капчони. Мурғи, мурғи капчони? Капчони мурғи ҳаст. Не, мурғи капчони. Не. Шумо ки калимаро насамедя, калбоси капчони гуфтан, мурғи Фаҳмидам, капчони. фаҳмидам. Не, Ин хел неста, ман нафаҳмидам. Ҳая. Сучки мурғи ҳаст. Ҷамшедов, Сургут, Хуҷанд, 8:45 мешинад самолёт. Кам нест, раҳмат. Ин кадом магазин Аҳрор бошад, аку? Ин инора ранги ҳам магазини Пятёрочканда, як магазини нав ин. 11 не? Ин входша. Не, чӣ хел як магазини вай шуда. Люкс. О, лух лух шуда. Люкс. Ҳашт грам. Ана ко як магазини замонавӣ, бараки ёбад, кушоиш корашад соҳиби магазина, ки бидона гашт бара. Магазини Магнит борим я. Хака хеле худо ти аз шумо. Ман ҳамсинфатам. Ҳамсинфи ин кас ё ҳамсинфи ман? Искандар Рустамзода тинҷа назе ҳазрат. Худо шу шумо читае? Коро зуран? Гуфтия ки чо карде? Бобо чо карде? Аҳро. Карол нестам. Карол хунру бурган. Ину топа. Самый активный поклонник ма Ҷамшед бас якум. Не. Че? Ино ҳамаш тап, топ. Салом мегӯянд Мирзо Ёқуб, сидои тарбузкор бурафта Россия не? Харбуз фурӯхтан дастри кана. Шермаҳмад Зиев ассалому алайкум тинҷи ватану тинҷи худоро шукр ако тинҷи ҳамаҷо тинҷи оромӣ. Рӯзимаҳмад Ниёзов ассалому алайкум. Салом аз Полша. Машалло. Ниёзов Рӯзимаҳмад. Ҷамшед Меҳрубод зинда бошед. Редми телефон магазини кин? А магазини пешина ҳар бор мешитам ку и ҳамон магазин. Шодмон Қурбонов салому алайкум ҳамсин чӣ хел шумо? Раҳмат. Он тараф як хел ҷир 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 рости гап натунистам бардоштам ман дар ин рӯ будам. Борбад 02 ассалому алайкум аз Қатар. Вах. Рустамов 0009 дар куҷо ҳаед? Магазини Ҳоҷи Аҳрорхӯҷа. Зиндаву саломату сарбаланд бошанд ҳамагон. Ростига магазин камтар тағйирот даровардиам анча шурӯъ шуда. Салом аз Чорбоғ. Зинда бошанд мардуми Чорбоғ. Чорбоғӣ боло, чинор баландай. Шодмон Қурбон Аҳрорро салом рост гап нест. Шермаҳмад Зиёев тело да ҳамунҷа ҳа. Тело да ҳамунҷа ҳа. А тилло ме? Не тилло магазини поинанда. Унҷа Аҳрорхӯҷа меистам. Таксиҳои Чорбоғ салом мегӯ. Зинда бошед мардуми Чорбоғ, ҳамкоро. Таксиги рости гап қина. О темболе шумо далянг меред. Худо дар касбу коротон, дар тану ҷонотон, иле мошинотон аҳ ба ағбо вайрон нашавад. Ҳама хел думба ки дум клен шавад, равед гардед бед, бо хоб раведу дам гирифта бахезе равед. Баракӣ овед. Ҳама хел круговой наравед, ба хоб ту мебарад. Ман рости гап дар ҳамин территориям мегардам, хобам зер меяд. Бо ҳалоли ҷуноту буд. Ҷуноту ҳалола. Қарар оспу мебаред, бо оспу мефиред маро. Баракӣ овед. Рустам 0009 таксии Чорбоғ салом мегӯяд. Гладиатор салом алейкум. Ва алейкум салом оғои Гладиатор. Туғрал Ниёзов зинда бошед ако Аврора салом гӯед. Гап нест ако Туғрал. Саидбек Муҳаммадхӯҷа тинҷа худо бошед. Обод бошед. Раҳмат. Фикри хуб. Зиндаву саломату сарбаланд бошед. Гладиатор Аҳрорхӯҷаро салом аз номи Абдурашид Раҳмонов. Гап нест. Перс таҷик макарон чанд пул шуд килош? Так куҷо дидан ин кас дара? Макарон чанд шуд макарон? Макарон ино пачкаш 24 сомон аст, 3 кило. 3 килош 24 сомон? 8 сом меғалтад. Ино чи? Доброден 9. Доброден, Доброде як гӯя, 9 сомон буда 1 кило. Зураш я? Зураш. Инаш диё. Ҳамаш 9 сомони ҳамон диё. Ино пакетошон 1 кило. 1 кило дорад 9 сомон. Технология ҳамаш. Технология. Технология. На, инҷа бо хай доставка ҳам бошад, қабул мекунем. Аҳрор чӣ бу камнон кас серкоранако. Шери танҳаиро хунда саҳро мегардам. Шаб мефуром монда. Ҳол мумкин бироям. Вале дар куҷо, дар канал поён ё боло, дар канал боло ко ҷои пешинаш. Як вақте ивай мешитам ку. Боз ако ремонташ кардам, диги шуд вообще. Хел кардам дар диги планета бошам. О, короче, ҳам хелона. Дукондор поли мушаш дар камера. Азимхуҷа қатӣ будам дина, Саидбек. Азизхуҷа қатӣ будам дина. Зинда бошед. Саломшон гӯед акома. Манучер Собирзода салом гӯед, ки маслиҳат пулакӣ мешавад ё тавсия? Нусанян. Салмона гӯед, ки маслиҳат пулакӣ мешавад ё тавсия? Кадомаш пулакӣ аст? Ҳараш пулакӣ ҳам ин аст. А, спасибо за смайликовый лайк. Оригинальный лайк монед аку. Ду бор дар рӯи экран ҷинг ҷинг ҳам хеле аку, ду бор дар рӯи экран пахш кунед ҳам хеле. Камера гузар ҳам хеле, ду бор ҳам хеле сиданед. Якта лайк мешавад. 24 кас дисодиану ҳашта лайк. Зиндаву саломат бошед. Нодуруст. Нодуруст. Шумо шумо тафсир мекунед. Барои одами хайрхоҳ ҳар душам бепул мешавад. Зинда бошед ҳама каса. Пирназар Назаров, салом алейкум. Магазини Аҳрор. Ани Аҳрор хуҷа. Просто ҳамун магазина таъмир кардам. Маслиҳат и гурба. Мана меҳмон ҳайрон шудааст, ки инҷо куҷо ҳаст. Ақабати дар калиши дар наука. Ин кия? Ава. Гуфтиянд, ки маслиҳат ҳама вақт пулакӣ мешавад, тавсия бепул мешавад. Тавсияи ман барои шумо: ҳама вақт маслиҳат гиред. Гап нест, раҳмат. Зинда бошед. Маслиҳат. Ксендрисода. Чераш. Бе куҷо? Чанд та? Ятуна? Хуб. Помидор омад ба ман бір помидор омадам. Дар куҷо? Муқимҷон, салом алейкум. Инҷа куҷо ҳаст? Муқимҷон? Инҷа Сомониён марам ту. Магазин. Ҳам магазини барҳаво. Анака ровно шуд 12:12. Анки кисе дарод якта лайк занад, чтобы вай шава. Баробар шава, чтобы. Welcome, марҳабат. Салом алейкум. Салому алейкум раҳматуллоҳ, мебахшед, хуб истодед? Худо шукр. Вақтҳо чанд шуд? 16 сум, 14 сум. یه سال رفتن. Мо соат чӣ мебошад? Ҳоҷам, эфиро чӣ гап? Инҷи. Эфир нахӯрад сола. Бачаи сурду нестан ин кас. Бачаи сургут. Вале аввал кадоме ам месторождениҳо занг накард, салом гуфт. Месторождение. Бебе шафтолон та як хело буд. Барем дар ин чиз кун, эфир кунам, подписаться кунем, бо дарем, суҳбат кунем, подкаст кунем. Ҷонишон гуфта ду вақтоно чоқ шуда худа. Баъд ман диги чиз регистрация кардига, ин кира. Симнев Саидаям, несо Симнев Саидаям, гуфт чи бура диги хеле. Ин магазини Аҳрора. Кадом Аҳрора? Аҳрори Аҳрор куҷидя? Е пурра кунем. Чӣ? Роста хушрӯ буд, хеси мондам ҳаминҷа. Ина ҳамин рӯз корбаст кардям. Редми телефон, зинда бошед. Ном надоред шумо? Ҳоҷи Хушбахт, салом алайкум, дӯстам, чида лабора кач кардед? Гап нест охи. Манча собира, агар эътироз накунед, барои Салмон як саволи дигар тиям. Чӣ бине ако? Савол тед, савол тед. Э, пирам Замири Шакурзод, шом бахайр, зинда бошед. Замири Шакурзод. Муқимҷон, овози Сид Айём салом гӯед, гап нест ако? Мана. Эй, Муқимҷон, салом алейкум. Муқимҷон. Рафтарем сафар ба, биё Сургут. Муқимҷони ҳамсоя? Шумо кадом муқимҷон? Дунёро муқим гирифта. Давлатмурод, фамилия мағозаи нави ҳоҷи Аҳрор бошад беҳтарин. Не, ҳамон кӯҳна, просто дизайн тағйир ёфтааст. Ҷияни Тока. Муқимҷон Сасе. Бачаи Сургут Саидаён мегӯянд, ки боду ҳаво чӣ хел бошад дар Сургут ин рӯзҳо? Сургутиҳо бошед агар, ответьте. Мегӯянд, ки погода чӣ хел дар Сургут? Ин Аҳрор бачаи акои Файзуллохӯҷӣ? Бале, ана шинохтед. Ина расидем. Худо нигаҳдор, дар амони Аллоҳ бошед. Гап нест. Мусфедам бурафтодям? Салом шугед, паноҳшон бар Худо. Хуш омедам. Хуб. Ҳоҷи Аҳрор Сулаймонов чӣ вақт худшон нестанд? Ҳаям, просто нав аз саҳро фурундиян, ҳолигӣ боед гуфтӣ, кони бодомиё як ҳол, як аҳвол, бутун хоб зер кардагӣ, аз саҳро фуру мегирӣ, яку пеш пахта ва пахта сар шудааст. Дар тарафҳои шастки се мардум пахтачин содиянд. Ҳамон бача. Ин ки мегӯем ки ман намуна шеъри ҷаҳаннам деклор хунам номаъқул карда инҷа ҳиндустона бар шумо. Билол Сулаймонов ҳозир помидор мерасад. Мурдем ба нияра бовар кунед, аки мегӯд ки дар Хамробод русона. Манучер Собирзода адолат кадом вақт шурӯъ мешавад? Ино саволои хелеам рамту ман рост гап худам. Иқбол Зелёный Роша, привет. Аллоҳу акбар. Гам нест, ассалому алейкум. Ачи Зелёный Роша. Я замонаш ҳамун Зелёный Рошанд ман гаштигӣ не ки ба ёдам нест чи хеле ҷо буд. Гапи мардак шид я. Охи он вақто мо дар онҷа ҳоҷи Фахриддин дия дар бери Файзако кор мекардем. Ба ай объект кор мекардем, бия вай дошт, я Тойота ранги вай буд. Ранги портеро. Пушташ платка дошт. Ба бор бухчухти бор мекардам, маҳкам мекардам, бо дига вай мерафтем. Стройка. Ҳамун ба медунам Зелёный Рошу, неки як ханда гаштиям. Аз зинда бошам бачаи Зелёный Роша. Аҳрор худаш дар хона. На как буромдигӣ буду хушомадед карду бо ромада рафт. Чӣ гап кор кӯча чӣ навигарӣ? Навигирӣ ҳамин. Ҳамин замин магазин кушода шуд, дубора аҳвол аҳволе. Ду кондитсионер нав, бо як кондитсионер худай нав буд. Инҷа ганди салқӣ мекард. Инҷа ду кондитсионер задиян. Акай марамо як хел даромаду даромаду салқин шуда буромаду рафтоям. Худо хоҳад ин ҳафта туя на кӯча. Ин ҳафта туй. Зелёный Рошу буд? Не. Северный. Ман худо шуд унҷо нарафтам. Намедонам. Ако ман пири даққам там. Ин мӯи сари велосипедиша. Дақиёнус. Ва алайкум салом. Ман таваллудам 82 ако. Ассалому алайкум. Нисбати инҷо. Дар пуше. Мирзо Шамсӣ Қурбонзода хело гарм. О берно гарм аст. Саидбек Муҳаммадхоҷа Мурод Хушов медонад кай роҳ мебурад соседтун интернетшун кор намекунад. Рост гап он кис ман фақат мошиншун як ду бор дидам, худшон надидям. Хабардорам нестам. Ҳаво салқин буда, ҳанӯз бо дубора гарм шуд. Ака бо ягон ҳафта бо гармӣ мекунад. Химия ҳамаш поён ба битавоед. Адолат ҳамон вақт шурӯъ мешавад ки виҷдон кор кунад. Ки тӯй дорад илоҳим фақат тӯй бошад. Ки тӯй дошт ако? Ако мирамо. Ки тӯй дошт? Шӯратако ҳам маълим. Шӯратҷон. Дар ин ҳамин мағоза як мусафир бо овози Зафар Нозим шеър мехонд. Каниам он кас? Он кас сурма хӯрдиям. Овозшон нағз намебурад. Нестанд ҳозир. Не ки бошанд аки инҷа дар шаби тор хонданашон накун. Дар ин вале шеър хондан ҳама сезони тӯё тӯӣ не ҳама туп мешавад ки Зафар Нозим дубора омада гуфта зинда шуда. Ҳоҷи Хушбахт дӯстам гуфта Ин води дар мусофирӣ бошам, ранги моюн. Ҳоҷи Хушбахт, нафаҳмидам ҳамин комментариятон, рости гап. Ҳамин канали ма айгу супер подписка нашуд я. Меша хоха. Анги вай бори. Диде инҷа, диде рубл нишон. Шаҳром Америка. Инҷа не ки чи нест. Хоха меша. Бачаҳо, худо хоҳад, дастгирӣ кунанд, агар супер подписка, хеле хурсанд мешавам. Ташкил мене хоха. Або шумо шими? Дари фамилдоры мо рамде не. Салом алейкум. Бой супер подписка чӣ хела? Платный диам рамтун. Платный подписчико, масалан, платный подписчик бошад, типа спонсор дия, вай ҳар моҳ 3 доллар, короче, меспорад я. Боз даму Тикток, дами Ютуб, дам хеле ҷо супер подписка мегӯяд, авваям хеле ки вай нововаста аз Ютуб ҳамун одамо 3 доллар, 3 доллар внимание мекунад ҳар моҳ. Аку баъзан вақт мешавад, ки ҳамун, масалан, ман агар супер подписчик дошта бошам, ман метавонам танҳо барои ҳаваҳо видео кунам, ҳаваҳо бинам, ё ки танҳо ҳама хел мекунам, ки фақат ҳавиё метавонанд нависанд, дига ҳеҷ кас навистан наметавонад. Ҳамун саволе киам сфара. Не, ман дига саволам надорам. Опрос сафар кардам. Опрос. Salmo. Kaftan desene. Kaftan. Ha? Шамшер Шӯҳрат, салом алейкум. Ва алейкум салом. Редми телефон ако, соли гузашта як мусофири и такси бо либоош худаш аддакана пату замона. Як бор дига ташкилш кунед, ман 500 сомонишо мепардом. Вай, ӯ акоро вай сол ҳамин хел вай кардем ку, бачон аходи Москав занг зад, гуфт, ки ако, гуфт, чокар соде, шумо додаи мано гирифте, дар ин партов содед. Лекин шумо 500 сомон, ман Душанбеси дорам, дар ин рақами боло дидед, болора опрос навистиам. Гапи мардакча, шумо 500 сомону партед, не, шумо партед, ман пага ҳамон одам меёвам, мегум, бо дархо сар бостон гӯшед, ба медре худ на канал мепартед. Он тараф канал, ин тараф канал бед, 500 сомон барои шумо гуфта вай мекунем. Агар розӣ шаванд, агар бо негӯям, ку бо дар ҳамон рақаме, ки шумо барои ман партофтед, ку ман ҳамон пули шуморо поли 500 сомонро возврат мекунам. Салому алейкум. Гап якта, агар ҳа гӯед, Редми 500 сомон партед, ман пага кор ҳамон одим меём, ташкил мекунам. Ҳа гӯяд, агар партод, ҳамин условиёқати пулш метем. Агар гӯяд, ки не, дар кор не, ман намекунам, пултон возврат мекунам. Руслан Немонзода, салом алейкум, бародар. Ва алейкум. Саидбек Мақсуд, салом. Ту гуфтода, ба қарибӣ мерам бо ҳаму коро молпоӣ. Э, он газ дарди сарандя, он бози заправка меран, туп мешан. Мо сар дар инҷа дурбин надорем, да ҳам хел мекунем, одам метобад, ҳами газ мекунем, мерем, ки мақсуд қати компанияшон дар ҳамонҷа туп истодиям. Бо меоем, мо ҳеҷ ҷо намерем, бо чапсар мегардем. Коро фаҳмуд, рафтан омуда. Эсмералда, салом алейкум. Алейкум салом, хонум Эсмералда. Шамшер шуда, ин магазини ки? Ин магазин пешина. Созен, хубен? Саломатӣ хубан? О, худоро шукр. Барои ҳамин йигити ки хушрӯ якта лайк шавад охи. Ҷавоне ҳозирсаб ту хушрӯ омада меранд, яке пайи ҳамун содя. Мана, ако, гаптон нафаҳмидам. Ҳол шумо гуфтодед, ки якта такси буд, мусафед, худша дар канал мепартофт ба сари либосаш. Шумо гуфтед, ки ман 500 сомон метиҳамаш, агар худша партофт. Мана, ҳамин чиза барои достоверно нашудан, шумо 500 сомон дар карти ман партед, ман мерам ҳамон одам хати гапзанон мекунам. Агар ҳамон одам худша партофт, 500 сомон метиҳамаш, агар отказ кунад, 500-и шуморо возврат карда ба худтон мегардонам. Обо, чӣ хира, качество супер. Ҳофиз Файзуллоев, шумо дар куҷоед? Мо дар тарафҳои ва Ободӣ макон наметавонем. Чира наметавонем? Ин яко канал пур ёва, каналако пур ёва. А? Дастгирӣ мекунӣ боша инора. Аҷиб. Ирваш набинамо. Кадом? Лицевая, лицевая, лицевой отдел. Мешавад ку, ҳамаш мешавад дар равни сода. Теж гумон. Охир фирм ёра ки? Фирм ёра. Мала. Миша, салом алейкум. Ва алейкум салом. Ҳоҷи Садриддин вай гузашта, но питбул. Яма мезна. Шумо зависим меши дига, чиз. Зависим меши дига. Ҳамин Эсмералда чӣ хел номераша гирем? Ако, масъалаи номер бозак илтимос накунед, ман сразу удалить мекунам. Кимден кард? Шамшер шуд. Ако шумо айгужо Афғонистон ми? Не охи, хеле Афғонистон марамтун. Скутер садр дим, скутер бера кунем. Ако инҷа Тоҷикистон масчо. Мо ранг афғоно гап мезанем марамтун. Эсмералда. Нахо ҳамин хел гап гӯед шумо. Охи ин чӣ забона? Ин соф забони тоҷикӣ, хоҳари азиз. Нахо ҳамин хел гӯед. Ки вақти безеб омад? Ако муборак шава. Ако ягон чиз хун пун накард, ягон чи хун накарде дар инҷа? Не худо. Не, дурӯғ нагӯед, дурӯғ нагӯед ако. Камера дар инҷа. Муррак буроред. Дурӯғ нагӯед. Хай, ман махитро намехӯрам, дига каниш ман мехӯрам. Аҳрор гӯяд дар даври донишҷӯӣ ки давида рафту дастим хат гирифту ғалти дар таги дом. Масчои кӯҳистон хоҳари азиз не, масчои нав. Дар масчои кӯҳ ин хеле дуконо намешавад. Дар масчои кӯҳ ҳам хеле дуконо ҳаст, магазино. Ҳам хеле безе. Не, нав якум шаста. Шумо ҳамун зан одоби сухан гуфтанатонро доред. Шумо ҳамчун зан одоби сухан гуфтанатонро доред. Апара дар кум сим қад гирифтед ғалтиде? Мана ред аҳрор гӯяд дар даври донишҷӯӣ ки дар давида рафту дар сим қад гирифту ғалти дар тиги дом. Ако муборак шава. Ин ки албатта мо шӯрбо кардем. Рост мегӯм? Сафар Заҳуров шумо ҳамчун зан не. Мана омад ако мерамон. Агар дисот боше бед. Мана барои фаҳмдорум дига бидам. Ако кайфам пари. Ман ами Салмон гуфтам ки агар медонам фаҳмдору набошад, ба худо як ҳафта магазин намедорам. Ман гуфтам. Баъд дальше. Бай бачин хеле ба худо ҳай дауру. Ҳам дар дили як коробка ако як фаҳмдор тосидагӣ истода. Не, мақсад ман намедорумдам як ҳафта сухан кардам. Аки бинам як фаҳмдор тосидагӣ бида. Аллоҳу акбар. Бобоҷон. Ин поини куҷо? Эхе, худо ёру мададгор, ҳама ба хайр, саломат бошанд дӯстон, ки тӯли тақрибан 50 минут хатиму шеър чахчах каред, ҳафти хуни ки моро дидед дар ҳаминҷа. Худо нигаҳдортон бошад. Чӣ гуфтам? Бо бурай мегӯй, ки ана дурмудан бирра кардан. Исмаил кам зур неки, а? Яъне ҳам фарқ ина. Бобоҷон Ҷумаев, салом алейкум. Ва алейкум салом. Шамшер як кисе номаш Шамшер ё фамилияш Шамшер бошад. Красавчик. И бачи ки мегӯ? Шумо бачи ки меше? Шуморо гуфтада. Хуҷа, морам хафа накунед. Куҷо мепартед мора, ҳоҷи хушбахт? Охи, уҷа як сад боз шитам дар инҷа. Гуфтам, ака, бурвам. Во ки шумоҳо пайдо шудед дар инҷа. Нақшен эфира. Аҷаб нумонда охи бобо, инҷа ҳама сарсум шуд, ки ин ки бошад. Шамшер бутун нумои ниябиш мемонедо. Салом алейкум. Ваалейкум салом, Руслан Соҳибов. Ба кига мезанда инҷа? Ман телефонам онам. Гандум корем, ба аз сол оянда алаф коре меша на. Ҳамин сол мо пахта коридем ку, да одам хестан да алафия коридам. Об дер шуд, алаф бурумад, пахта набурумад, мурд. Худо, ин сол бепахта мондем. Задем да чиз ки додам, ҳоварам, худо, ду бор задунаш, намурдам. Аҷроқ буд, яхел чанд сол алафия не мешуд, бихудо. Зачем гандагӣ? Ин не мо гам. Ако, ако чӣ дар корам ин гапҳо? Тоира салом гӯед. Кадом Тоир? Тоир не, ин Саддам аст, Саддам. سلام علیکم بچه ها، مطمئنی؟ Есть, есть нағзӣ. Хай, ман рафтам. Зинда боше. Ха. Манам равам мегум, рост гап, як соат шуд. Чиз гап, хун хун мурмад, ду зир хун. Не ки ина намемонам, ав шеъри инглис ки мехунам, гуфт кун. Кадом гапо, хуҷа, гуфтед ки дай боло? Метарсе бо якум зуро. Чиз ки, чиз ки гуфте. Ҳоҷи хушбахт. Монда шудам, худо, хобам мебурд. Астағфируллоҳ. Тоир Ҳакимов. А. Гам нест, бинамшон, саломшон мегӯм аз номи шумо. Дар дарин магазини оно намешавад эфир кардан. Ҳоҷӣ? Унҷа даруни магазин шумо медоред ку, интернет гум мешавад. Кудоме, ҳоҷӣ? Ҳамин? Ане, ҳоҷӣ, ҳамин? 30 сум айн, 15 айн. Инам назар, ҳоҷӣ? Не, 80 сум зур. 72 ам зур гӯсфандӣ. Ҳамин наз нест? Окей. Инам мужиза бухор. Шумо бо брат. Басо ҷо додӣ? Хел. Ҳа, саломат бошед. Нағз, бо як як қишлоқа мебинем. А футбол Мастчоҳ бой дод охир. Хай, на самом деле ӯ дастаи Парвоз ба лиги олӣ мебурвад. Идрис Боқиев, салом аз Франсия ба Мастчоҳ. Э, баракӣ оед, бачо, ахи Франсия. Бовар кунед, а як чехҳои дунёи менависанд, он ки ранги комроншо дар Англия набошад. Боварам меояд, чун ин вақто ҳеҷ чизо вай нестанд, ҳайратангез нестанд. О, мо дар Англия мо Рамазон будя. Салому алайкум варахматуллоҳ. Хуб истодед, кородорон? Амон Саидов говорит: привет. Привет, ако. Ҳоҷиха, ассалому алайкум аз худи Тутихола. Коркар сада Тутихола. Аз худи Тутихола, ҳоҷи Хушбахт. А Тутихола кия Хушбахт? Ҳоҷи Хушбахт. Чокаран додон. Руслан соҳиб, ин сол пахта чанд сум? Вол, нарх вообще маълум нест, ако. Чинак намедонам, 1 сомона, 1.5 сомона. Ки мечина 60 лирам? Одам нест, ҳамин фақат худо гун трактор рост кунам, бирорам. Ҳамин тракторо пахтор чина. Агар 10 сомон бувад, ки 2 сомон бояд кам. Худо кунад, ҳалол ино худо. Чӣ хобам зер карди, одамо, ака, кадоми давам дод, набурам мегӯ. Сар саат 5 намоз ман хоб. Ҳам хел мешавад, пахтар фақат банка мекунем, чтоб бо нис кудум кӯдак нисӯзунта дар хона гуфта. Асосан ин пахта мумкин нест дар хона нигаҳдориш. 2 تا 5. Хайрат, одамо кам шуд, паноҳтон бар Худо. Се боре хайту мегум, бо ғғ мегӯед, медаре. 4:30 мекунем я накунем? Боз дигар 4:30-ам кунем, ма чашмом уже хоб гирифт, дигар мерим хобра. Турсунбек Касимбаев, салом алейкум, таджик бро. Алейкум салом, Қасимбек ака. А, Турсунбек ака. Бобоҷону Аюбҷон зеде хуҷа заявление менависем, дар болотон эфира қат накунед. Ваш таджикский язык красивый язык, да. Спасибо за комплимент. با خودم چین کردم. Зулия Инша, салом, ман мухлиси шумо. Зулия, раҳмат. Бахшиш, инҷа овоз мурда. Зулия инча гуфтан ки салом, ман мухлиси шумо. Зулия, омади, Зулия, пагоҳ ҳамун тангенаро нишон тед. Я танген хара чи не, просто инга аз сеюмш аст ки мечанд ёд карда ҳамун тангенора. Ягон тангенор бояд ки съёмка кунам, бо кудумаш ку бутам, ту чӣ мор съём кардӣ гуфта, арарвӣ монам, худам бузургам мерам. Насиб, шумо рости гап аз кадом ваед? А плюсаҳаед ё а минуса? Оли дар боло Эсмералда, Эсмералда гуфтанд ки вай шуд. Гуфт, ки ман мардакам, гуфт. Одам шарм дошту, боз як дамаш дарун зад, ку бо шумо умде зулия инша. А шумо тангенча, значит, ако ҳае насиб, ако ман даст зинда бошед. Бо давои Сургут чӣ хел ако дар Сургут як вай мошини Атеко бор мебиёрад, донвеш. Ҳозир ман вай кард, ки як реклама хай, мо як рекламаш мекунам, ҳамон вай раҳ мебарам, кадом пур шавад, рӯзе пур шавад. Ҳамон кас донвеш ҳай мекардагӣ бошад, агар ҳатман ҳамин ҳоли, худо хоҳад, баъдигу саат як реклама мекунам, ҳамон рақамошо мемонам, занг айзанед, агар донвеш дошта бошед, мебиёрадтон. Номаш вя Муҳаббатшо, ҳоҷи Муҳаббатшо, я атекои зарда, кабинаш зарда. Пеш вай қати меовард, я чизаш мегуфт, Спринтер қати донвеш меовард, ако дидай. Ҳоҷи бобо, ассалому алайкум, тинҷет хубе, саломатиётон хуб аст, чӣ ҳол доред? Охи жал мекунам, аги ҳоҷӣ даромдам, бо чӣ хел мешавад, аги вай кунем, маҳкам кунем, а ҳоҷӣ қатъи ассалому алайкум мекунем, ба гуфтӣ кудум ки яки нури дида тоҷи сар мегӯям, зид бирафт. Бачаҳое, ки дар Сургут ҳаят, кудумед гӯш ба гӯш адресед, ҳамун ҳоҷи Муҳаббатшо як атекои зард гирифта, рангаи зард. Ҳамун кас роҳ бимебарам, худо хоҳад, бор мор дошта бошед, дига баред, пур шавад, мебиёяд. Ҳоҷи бобо, шумо нағзед, чӣ ҳол доред, кору бор, зиндагиҳо духма? Ҳамуз дар пеши канал, пеши ҳоҷи Маҳмадназар харбуз буд, тарбуз буд, холӣ карсо будан, дидамтун, хона буром, ки кадому ин хеле ҳоҷи бобо Россия бирафтан. Гуфтам, ман ҳозир ин киси навор кардам, чӣ хел бирафтан, ҳамунҷо шумо зада бирафтед. Ҳоҷи хушма, раҳмат, саломат бошед. Бачаҳои масчоа ҳай кунед, шишки чини сар шуда, шишки чини сар шуда. А шишки ҳам не, санҷобо мехӯранд ҳавиё. Уҷа нахаду хоб диги чорам бир хотир шумо чухт истодиам. Худо нигаҳдор, паноҳтон ба Худо. Ҳоҷи бобо, бахшиш, хай дер даромадед, ман як соат зиёд шуда инҷа чухт хобмам зер кард. Паноҳтон ба Худо. Хай, ҳамун гӯш ба гӯш гуфтия, ки поделиться кунед, ҳамун муҳаббатчо бор мебиёранд, донвеш боротон бере гирифта биёранд. Худо нигаҳдор. Шишкичинӣ нум ту чиза шуморо гуфти, ҳами ҳоҷи Мирзоқосим, баъд нум ту кия бо мо дагу тангинчи гуфт, ки чип сиём карзай бо ма гум, ки фалонки фалони ёд ту карда гуфта. И зуля инша. Маълум не кия. Аз ҷигарото сӯхтам. Об нӯшедаку, оби хунук бисёр хӯред, ки ҳамун тасби рӯи ҷигара вай мекунад, салхӣ мегина, бо хобтон мепарад. Ҳарчи ждать кардам, нумам. Муллошариф, тангентун чанд буд? Ака, савол пайи савол ди. Нумам Муллошариф, гам нест, ако Муллошариф. Худо хоҳад, як тангинчиҳоам қатор кишанд ку, як ируруш мекунам, мебинед шу. 59 30, 59 30, 59 60, 59 60, 30 40. Гам нест, ако, дар калами сар 59 30. А худо нигаҳдори шумо. Он ка гуфтан ко нахаду хобам хел шудам неки. Паноҳтон ба худо. Хай, мегӯм, ки як дунё одам медарод. Раҳмат, зинда бошед.